ҷангҳои ҷабҳаи муқоимати миллӣ ва толибон дар вулусволи хустуи фиринги вилояти Бағлон чандин кушта ва захмӣ бар ҷой гузошт. аз ҷумла онҳое ки ба шаҳодат расиданд, яке писар ва дигаре бародарзодаи фармондеҳи маъруф ҳоҷи Сангӣ Сангинанд. ҳоло писари ӯ Барёлай Сангин нерӯҳои ҷабҳаи муқоимати миллии Афғонистон таҳти роҳбарии Аҳмади Масъудро дар вулусволи хусту фиринг раҳбарӣ мекунад. Шарифуллоҳ Сангин писари ҳоҷи Сангин ба Спутник Тоҷикистон гуфт: субҳи рӯзи шанбе 13 ноябр толибон болои муқоиматгарон амалиёти таҳоҷумиро дар рӯстоҳои Хушдара ва Чархи Фалаки вулусволи хусту фиринг анҷом доданд. дар қарияи Чархи Фалаки мудирияти ҷангро фармондеҳ Барёлай Сангин ӯҳдадор аст ба шикаст мувоҷеҳ шуданд. аммо дар қарияи Хушдара деҳае ки мо зиндагӣ мекунем набард 7 соат идома кард, гуфт Шарифуллоҳ Сангин. бино ба иттилои ӯ дар Хушдара 5 толиб кушта ва захмӣ шуданд, аммо муқоиматгарон низ талафоти ҷонӣ доштанд. яке бародарам Азизуллоҳ Сангин таҳсилёфтаи донишгоҳи Пунаи Ҳиндустон ва дигари Амонуллоҳ Ҳакимӣ писари амакам таҳсилкардаи Академияи Низомии Маршал Фаҳим буданд. 3 тани дигар аз ҳамразмонаш маҷрӯҳ гардиданд, гуфт Шарифуллоҳ Сангин.